дар шаҳру диёти Исфара барои рушди ҳунарҳои халқӣ ва фарҳанги мардумӣ шароит муҳайёсту касбу корҳои аҷдодӣ дар айни рушду инкишофанд. дар деҳаи Навгилеми шаҳри Исфара ҳунарманде зиндагӣ ва кор мекунад, ки бо ҳунараш ба халқ хизмат расонида, зиндагии оилавии худро ҳам бо таври дилхоҳ пеш мебарад. ин кас асосӣ касби падарӣ буда, худ буда. даромада булонда кори ҳамаи дида ман касба ёд гирифтам. асоси таълимам аз 20 солагӣ ҳозир 72 даромад. ман худо бишкур калхоз шуда диқомат шуда каланда кор мекунам. дост каланда хизмати халқам. айни таври давлат ки касбаи рӯи обу боварам. мо минадо барои Раҳмон Орифов касби оҳангарӣ аз падараш мерос мондааст. ӯ ҳанӯз дар давраи бачагӣ аз бобо ва падараш ин ҳунарро ёд гирифта, айни замон барои кишоварзону дуретгарон ва коргарону сохтмончиён, умуман барои халқи меҳнатдӯст тешаву каланд, досту болға, зоғнолу бел ва дигар асбобҳои заруриро месозад ва пешкаш мекунад. ҳунарманди соҳибтаҷриба аз ҳунари интихобкардаи худ, ки зиёда аз 50 сол боз ба он машғул аст, қаноатманду мамнун буда шукри давру замонро ба забон меорад, ки дар Тоҷикистони соҳибистиқлол зиндагӣ дораду барои пешбурди зиндагӣ ва касби дӯстдоштааш ҳамаи шароитҳо муҳайё мебошад. ин соҳибҳунар бо баробари машғул шудан ба меҳнати ҳалол ба тарбияи шогирдон низ эътибор дода, мехоҳад ки ҷавонон ҳам анъанаҳои миллиро идома диҳанд ва касбу ҳунарҳои мардумӣ ривоҷу равнақ ёбаду барои пешбурди зиндагӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ такон бахшад.